салом азизон, Шалои Гулхоҷа ҳастам ва гар ҳоло шумо моро дар YouTube ба тамошо доред, пас кори ин шабакаи иҷтимоӣ ба истлоҳ окей аст, аммо дирӯз дар қароргоҳи шабакаи YouTube тирпаронӣ сурат гирифт ва ҷузъиёти ин ҳодисаро мо дар барномаи хабарии имрӯз барои шумо бо тафсил хоҳем гуфт. Ҳамин гуна мо тафсилоти навро дар робита ба қазияи марги мармӯзи Абдурасул Назаров дар миллисахона низ барои шумо пешниҳод хоҳем кард ки мақомоти интизомӣ яке аз наздикони ӯро боздошт карданд. Дар ҳоле ки бояд дар Москва ҳамин лаҳзаҳо мулоқоти ёки музокироти мақомоти ҳавоии Тоҷикистону Русия шурӯъ шавад, дар душанбеву Русия садҳо мусофирон барои супоридани чиптаҳояшон саросима нестанд ва онҳо умедворанд ки ба ҳамин зудиҳо моҷарои ҳавоӣ ҳал мешавад ва онҳо кори худро аз даст намедиҳанд. Аммо саргардонии муштариёни Тоҷиксодиротбанк кай ба поён мерасад. Акнун ин муштариён мегӯянд на танҳо 1000, 2000 ва ёки 100 ё 200 долларро наметавонанд аз ин бонк бигиранд, балки гап сари 200 сомоние меравад ки бонк ба онҳо ваъда дода буд ва онҳо наметавонанд ҳадди ақал ин маблағро аз онҳо бозпас бигиранд. Боз баҳор ва боз малах, сели муру малах ин сол низ ба заминҳои кишти вилояти Хатлон ҳуҷум кардааст ва зарари иқтисодие ки ин ҳашарот ба мардум мерасонад дар барномаи мо барои шумо хоҳем гуфт. ҳамагӣ баъд аз 2.5 соат дигар ҳамаи шуморо дар пахши мустақими радиои Озодӣ дар Озодӣ видеотуб мунтазирем.